8 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Нитсаи Фаронса дар чорабинии сатҳи баланди оғози 10-солаи байналмилалии амал оид ба илмҳои яхшиносӣ криосферӣ солҳои 2025-2034 иштирок ва суханронӣ намуданд. Сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғоз изҳор доштанд, ки Тоҷикистон дар чорабинии имрӯза ҳамчун яке аз кишварҳои ташаббускори 10-солаи байналмилалии амал барои илмҳои криосферӣ иштирок дорад. дар суханронии худ роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба вазъи ташвишовари тағйирёбии иқлим, таъсири он ба муҳити зист, обшавии бесобиқаи пиряхҳо, норасоии оби ошомиданӣ, ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон дар самти ҳалли ин мушкилот андешаронӣ намуда як қатор пешниҳодҳо ба миён гузоштанд. таъкид гардид, ки то 60% пиряхҳои Осиёи марказӣ дар кӯҳсори Тоҷикистон воқеъ буда дар рушди ҳамаи соҳаҳо ва ояндаи устувори минтақа нақши асосӣ мебозанд. аз раванди ташвишовари обшавӣ бо сурати пиряхҳо ва паёмадҳои харобиовари он ёдовар шуда, президенти кишвари мо изҳор доштанд, ки оқибатҳои ин раванд ба иқтисодиёт ва экосистемаҳои кишварҳо зарари калон расонда ба ҳаёти одамон таҳдид менамоянд. тадбирҳои мушаххаси андешидаи Тоҷикистон дар самти ҳалли масъалаҳои тағйирёбии иқлим ва нигоҳ доштани устувории муҳити зистро таъкид намуда, сарвари давлат иброз доштанд, ки кишвари мо таи 20 соли охир дар арсаи ҷаҳонӣ рӯзномаи обу иқлимро бо муваффақият пеш мебарад. ташаббусҳои мо дар самти обу иқлим аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ тавассути 14 қатномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ҷонибдорӣ ёфта мавриди татбиқ қарор гирифтанд, изҳор доштанд роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. бо қаноатмандӣ гуфта шуд, ки пешниҳоди Тоҷикистону Фаронса оид ба эълони солҳои 2025-2034 ҳамчун 10-солаи амал барои илмҳои криосферӣ аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ ёфт. ба андешаи президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабули қатномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар ин хусус аҳамияти ҳифзи пиряхҳо ва тақвияти илму таҳқиқотҳоро дар соҳаи криосфера ба таври возеҳ тасдиқ кард. роҳбари давлати мо бо қаноатмандӣ таваҷҷӯҳи иштирокдорони ҳамоиши сатҳи баландро ба ташаббуси нави Тоҷикистон оид ба эълон кардани соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ҷалб намуданд. таъкид карда шуд, ки дар охири моҳи соли равон ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси қатномаи марбутаи Маҷмаи умумии Созмони Милал нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро мизбонӣ кард. доир ба ҳадафҳои ин чорабинии сатҳи баланд андешаронӣ намуда, сарвари давлат изҳор доштанд, ки нахустин конфронси байналмилалӣ барои сафарбар кардани иродаи илмӣ ва сиёсӣ ба дарёфти роҳҳои ҳалли устувори ҳифзи сарчашмаи оби тоза, яъне пиряхҳо, заминаи мусоид фароҳам овард. аснои суханронӣ роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин таваҷҷӯҳи иштирокдорони чорабиниро ба масъалаҳои коҳишёбии бесобиқаи криосфера ҷалб намуданд. зикр карда шуд, ки раванди коҳишёбии криосфера ба зиндагии босуботи мардуми сайёра таҳдиди ҷиддӣ эҷод карда метавонад то соли 2050 ба 1 миллиард нафар аҳолии минтақаҳои наздисоҳилӣ ва ҷазиракишварҳо таъсири назаррас расонад. дар ин зимн сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ки ба инобати аҳамияти пиряхҳо ва бо мақсади омӯзиши дақиқи таъсири тағйирёбии иқлим ба онҳо, мо тасмим гирифтем, ки дар ҳамкорӣ бо шарикони байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе маркази ҳамоҳангсозии минтақавӣ оид ба яхшиносиро таъсис диҳем. дар фароварди сухан президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷомеаи ҷаҳон даъват намуданд, ки ҳамкорӣ баҳри ҳифзи криосфера ва тақвияти илмҳои криосферӣ дар ҳама сатҳҳо густариш дода шавад. дар конфронси сеюми Созмони Милали Муттаҳид оид ба уқёнус, ки чорабинии сатҳи баланди оғози 10-солаи байналмилалии барои илмҳои яхшиносӣ криосферӣ солҳои 2025-2034 дар доираи он баргузор гардид. роҳбарони давлатҳо ва ҳукуматҳо аз 65 кишвари ҷаҳон дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид
антонио гутерриш ва раҳбарони як қатор созмонҳои дигари байналмилалию минтақавӣ иштирок мекунанд. ҳамоиши сатҳи олӣ барои муаррифии 10-солаи байналмилалӣ барои илмҳои яхшиносӣ криосфериро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси роҳбари кишвари пешво дар умури обу иқлим ва ҳифзи перяхҳо ифтитоҳ намуданд. маросими ифтитоҳ сипас бо суханронии мудири кулли ЮНЕСКО хонум Одре Азуле идома ёфта аз ҷониби президенти ҷумҳурии Фаронса муҳтарам Эммануэл Макрон ҳусни анҷом ёфт.